ай сабаби ба ҳамаи мо маълум айни замон ҳамаи намуди варзишҳо манъ шидагиянд. Одамое ки майли завқи сафкакунӣ доранд зиқишон дучанд шид. Ту майли завқи сафкакунӣ дорӣ, пас ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия ки соҳиби 6500 рубл шаву да киберспорт ставка ки. Салом тамошобинон ва подписчикои канали Майдони Батл. Ай сабабҳои гуногуни ба мо шумо маълум имрӯз гузарондани батл мушкилиҳои худро дорад ва аз ҳамин сабаб мо ба шумо барномаи ҷолиберо пешниҳод мекунем ки таби шуморо болида гардонем. Барнома мантиқие ки то кадом дараҷа мухлис ва репи тоҷик бохабар будани шуморо дарак медиҳад. Пешкаши шумо 5 равзана ки дар ҳар як равзана 4 аксе ҳаст ки дар якҷоягӣ мантиқан як трекро мефаҳмонанд. Хуб, шахсе ки аввалин шуда дар комментария пайҳам дар муаммоҳое ки аксҳо дар худ пинҳон медоранд менависад, соҳиби 50 сомонӣ мегардад. Барои боз ҳам фаҳмотар шудани барномаи мо, равзанаи аввалро ман худ ба шумо мефаҳмонам. Ана ҳамин 4 аксе ки пешкаши шумо шудаасту ва шумо мебинед, логотипи Instagram, ситораи Instagram-и тоҷик Софӣ, Космос ва 1 миллион. Хулас, ҳама ин аксҳо бо сухан дар хитре ки барон ба номи Instagram шунида мешавад. Яъне равзана якум бо 4 акси пешкаши шумо шуда, ин треки барон ба номи Instagram мебошад. Сали мой май, да осмона мой май, ранги тунест дигарост рост. 4 равзанаи дигарро пешкаши шумо мекунем. Рафтем. Равзанаи дуюм. Равзанаи сеюм. ва равзанаи чорум. ва ниҳоят равзанаи панҷум. умедворем ки барномаи мо ба шумо писанд омад ва то ҷое таби шуморо болида гардонид. бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба охир мерасад. хайр то барномаҳои оянда.